бале модарҷон. Ҳамаш хуб бенёяд нағз. муаллимаи меҳрубон ҳамеша ба кор андармон. дар мактаб корҳояшро ба анҷом намерасонад, боз дар хона. бале. хуб модарҷон, интизорем шуморо. майлаш. ҳазана, чӣ гиря дорӣ? медонӣ чӣ? дирӯз ба шогирдонам вазифаи хонагӣ дода будам. иншои озодгӣ шудан мехоҳам. бениҳоят хуб. ту барои чӣ гиря мекунӣ? иншои охирин маро гирёнд. хуб, чӣ навиштааст? гӯш кун, барояд мехонам. падару модарам телефонҳои дастиашонро бисёр дӯст медоранд. бисёри бисёр. онҳо телефонҳои худро эҳтиёт мекунанд. ба ҳадде ба он банд мешаванд ки баъзан маро ҳам фаромӯш месозанд. падарам аз кор бефараҳу шалпар меояд. гапаш намефорад. барои телефонаш вақт меёбад, аммо барои ман не. дар хона кори муҳим ҳам дошта бошад, агар телефонаш занг занад, ҳамоно ба занги телефонаш ҷавоб медиҳад. аммо ба саволҳои ман не, ҳатто агар гирья кунам ҳам. падарам бо телефонаш доим бозӣ мекунад, аммо бо ман не. вақте ки онҳо дар телефон бо нафаре гап зада истода бошанд, ҳеҷ гоҳ ба гапи ман гӯш намедиҳанд, ҳатто агар ягон гапи муҳим ҳам гуфта истода бошам. барои ҳамин ман мехоҳам ки телефон шавам. инро кӣ навиштааст? писари худамон. муҳаббат ва оиларо набояд қурбони амали беҳуда кард. онче ки маҳсули эҷоди мост, набояд моро идора кунад. муҳаббати фарзандро бо чӣ метавон баробар кард? амали волидон барои фарзандон намуна бувад. ҳар коре ки ба анҷом мерасонӣ, фарзандон низ такрор хоҳанд кард. ҳар чӣ коштӣ, ҳамон медаравӣ. ту чӣ андеша дорӣ? ба дигарон низ бифирист.